салому алейкум пасбичкои муҳтарам, ҳамотон ба тинҷӣ, саҳ-саломатӣ аз саротон дарда наверад. Дӯстони азиз, аввали сафар набори масъалаи отоплени қатъӣ мо видео карда будем. Хонаҳои ҳамин гармкунак, котёлу ҳамин отоплени Устои Илҳома набор карда будем. Аз ҳамин видео 35,000 просмотр гирифтааст. ҳозир давоми як клиента видео кардагӣ хонаҳошона уже истифода бурдагӣ ман ҳамин видеошона ҳамин давоми видео мемонам. Тамошо кунитон, бенитон чӣ хел биромадагӣ. Соҳиби хонаам даволим ман ба лишни ҳамин соҳиби хонаи галасоиашон гӯш кардам. Бениҳоят зӯр кардааст. Ман барое ки худам гуфтам ки ҳамин одамба як Устои Илҳом як монид кардем, ҳамин чӣ хел ҳамин одам гуфтам ки даволин ватсапа галасои гӯш кардам, даволин ва одам бениҳоят зӯр биромадааст. ани худашона аз хонашонам зӯртарин биромадааст. ганда зӯр истифода ва бурдагӣ. ҳеҷ ки хонаш ба корашон кор накунад, ҳеҷ ки таъриф намекунад. зӯр биромадааст. дӯстони азиз, ман ин набор кити мақсади ман ҳамин як 5 клиент гирифтиянд. ҳамин истарофшани худомо бо дигар ҷо бо хуҷанд бо истифара ба ин наборе ки ҳозир мемондагӣ ман истифара ба кар омадаям. Чоркуба ганда бениҳоят зӯр омадагӣ. ба сиёмухошона ман дидам. ман шумо ҳамин давоми видео монда мебарам. тамошо кунитон, бо баҳошамонтон якта лайкамонтон подписатсия кунитон. ман устои дару треза чӯбину аква. дӯстони азиз, анакун гӯш кунитон. ман аманихе дарое ки мехе зебо месозем. ино бениҳоят масалан зӯр пулаш меяраша. мана пушта кушода шемиш. мана даро ин дарое ки ким чиқа боз пеш сохтагӣ даро аква пластик ҳамин дар хизмати шумо мон. аква пластик дару трезои чӯбин ҳама вақт дар хизмати шумо мебошем. якта лайкамонтон подписатсия кунтон. манин Устои Илҳома, манамин телефон рақами манин Устои Илҳом, манаминаш ани худам. дӯстони азиз, фақат манба дар бори отоплени ба манба занг намезанитон. фақат худошон ба занг мезанитон. ватсап телефони зангишона мемонад. ватсап, имо ҳамаш ҳаст. ҳамин номерҳо ба ҳамин рақамҳо ба ин тарафаш 715 ани худам. фақат масъалаи дару трезои чӯбин аква ба занг мезанитон. саломат бошон, сарбаланд. худо хоҳад бо якте дига объект тамом шуд. нав мана установка кара ҳамаша алоб сар додем. дута кундаcha партаги дига мана печка холӣ. об 90 ба ин печка барои кухни ба мондем. кухни ин печка далши мебраем. мана ин якта радиатор инҷа ба 10 тага. ин хона калон дута радиатор. ин дигам радиатор. подоконник майда буд. ду бипиқима задем 10 тага. уже хона гарм. мана хел дига вариант набуд. тарафи дар ҳама хеле гузарондем. фекр дар ба мушояд намекунад. не инҷа ба ҷое ки мо мемонем гуфтем хай дар буда. мана ин тараф задем мо 5 та радиатор беҳад уже гарм. обратка кун уклони мон печкае гирифтем, чтобы саматё кор кардам. подача аввало мебиёд. ҳамин гармӣ ин хона ба дута вай хона ба дута. ин хона ба дута.
همش 10 تاگه قورغا 5 تا رادیاتور همش aybolib funday avratga aytag mana navalla anaviqqa mana dud mana yagunchi dud nima ekan اینجا اولی سال بردک از توزه میکنیم این طرف برای گرمی سر ندادنش محکم میکنیم گرمی که بالا به سر نمیتین برکا اوشک شده میمانیم کمکی من این طرف علاوه ریگرافکه میکنیم تگش به من خوکستر گیرکه من اونده میکشید میگیرید میپرتوید منه خوکستر گیرک خیلی شد شهری سفره قشلاق چارکو ابیک تموم شد